ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта рақиби варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар ташкилоти Dana White Contender Series муайян шуд. акнун Нурулло Алиев бо рекорди 6-0 дар қафас бо варзигари армян Наир Меликиян бо рекорди 11-0 вомехӯрад. хотиррасон мекунем ки ин муҳориба рӯзи 20 сентябр дар Амрико дар ташкилоти Dana White Contender Series баргузор мегардад ва касе ки дар ин муҳориба ғолиб шава ва ғалабаи ӯ ба президенти UFC Dana White писанд ояд, пас ҳамон шахс бо UFC барои 4 муҳориба шартнома баста ҷангвари UFC хоҳад шуд. чӣ хеле ки дӯстон мебинем ҳар дуи ҷангварро бебохтанд ва ҳар дуяшон хеле ҷавонанд. Нурулло 22 сола аст, а Наир боша 25 сола ва барои ҳар дуи ҷангварҳо ин имконияти хеле калон ва муҳорибаи муҳимтарин дар карьерашон хоҳад шуд. мо албатта ки ба Нурулло Алиев ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем ва ба ӯ муваффақият орзумандем. дӯстон, агар дар ҳамин навор 4000 лайк ҷамъ кунем, пас мо навор оиди тарафҳои сахт ва сустии Нурулло ва Наир омода карда пешкаши шумо мекунем. 4000 лайк, рафтем. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night дар Париж баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни чемпиони пешинаи муваққатӣ Сирил Ган ва топови ҷангвар Тайт Туйвас хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни чемпиони пешинаи UFC Роберт Уитакер ва довталаби пешина барои камарбанд Марвин Виттори хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир бародари афғони мо Насрат Ҳақпараст баромад мекунад, а рақиби ӯ боша Ҷон Макдеси мешавад. ин муҳориба дар вазни сабук мегузарад ва боз дар ин турнир муҳориба дар вазни миёна байни ду нокаутёр Хокаин Бакли ва Насруддин Имавов хоҳад шуд. турнир имшаб аниқтараш бегоҳи 3 сентябр аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад, а муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 0:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими муҳорибаҳои асосии ин турнирро дар телеканали Матч ТВ тамошо карда метавонед. ҳамчунин ссилкаи бепули ин турнир ва ссилкаи Матч ТВ-ро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва шумо метавонед даромада бепул ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. ва боз бояд гуфт ки баъди турнир мо дар телеграм канали худ муҳорибаҳои асосии турнирро мегузорем ва кадоме ки шаб пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд, рӯзона метавонем ба ҳазур тамошо кунед. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану ният дорад ки аввалҳои соли оянда ба муҳорибаҳо баргардад. оиди ин чиз мураббии ӯ Эрик Никсик хабар дод ва ӯ гуфт ки киро рақиби Нгану дидан мехоҳад. муҳорибае ки аз ҳама маънои калон дорад, ин муҳориба бо Ҷон Ҷонс аст. ин муҳорибае ҳаст ки мо ҳамаамон мехоҳем. мо ба ин чиз чунин назар мекунем. Ҷон Ҷонс 2.5 сол мешавад ки муҳориба гузаронидагӣ нест. Стипи Миочич низ баъди шикаст хӯрдан дар муҳориба зидди Фрэнсис баромад кардагӣ нест. барои ҳамин мо зид нестем ки каме сабр кунем ва ин муҳорибаро интизор шавем ва баъд бо ғолиби онҳо муҳориба гузаронем. ман мехоҳам ки рақиби мо Ҷонс ё ин ки Стипи шавад, аммо мутаассифона интихоб дар дасти ман нест. агар ки ман интихоб карда метонистам, ман беҳтарини онҳоро интихоб мекардам ва ба назари ман беҳтарини онҳо ин Ҷон Ҷонс аст, гуфтааст Никсик. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш хабар баромада буд ки UFC нақша дорад ки муҳориба барои камарбанди муваққатии вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочичро ташкил кунанд, аммо ин хабар то ҳол расман эълон шудагӣ нест. ахиди муҳориба боша ҳоло ҳам дар савол аст, оё мешава ё не. дӯстон, ман фикр мекунам ки ин беҳтарин вариант аст. Ҷон Ҷонс зидди Стипи Миочич барои камарбанди муваққатӣ
ва баъд ғолиби онҳо зидди чемпиони доимӣ Фрэнсис Нгану. аммо дӯстон чӣ хеле ки аз навори гузашта медонен, Дана Вайт гуфт ки рақиби навбатии Нгану ғолиби муҳорибаи Сирил Ган ва Тай Туйвас шуда метавонад. ва дӯстон ин суханҳои Дана Вайт маънои онро дорад ки агар имшаб яктай аз онҳо ғалабаи дурахшон ба даст биёрад ки ин ғалаба Дана Вайтро ҳайрон карда тавонад, пас UFC метавонад ки ба ӯ имконият барои камарбанд ҷангиданро диҳад. ба фикри худи шумо дӯстон, ки аз ҳама зиёд сазовор аст ки муҳорибаи унвони зидди чемпион Фрэнсис Нгану гузаронад? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.